Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. дар рӯзи охири мусобиқаи Ташкент Гранд Слам ҷудокорон аз рӯи 5 вазн мубориза бурданд. Тоҷикистонро бошад дар ин рӯз 4 нафар муаррифӣ кард. дар вазни то 90 килограмм Комроншоҳи Устопириён дар даври аввал Озодбек Муродовро бо имтиёзи вазари шикаст дод ва рохати даври дуюмро ба даст овард. дар даври дуюм рақиби Комроншоҳ варзишгари мисрӣ Али Ҳазем ба майдон набаромад ва ҳамин тавр Комроншоҳ рохати даври чорякниҳоиро ба даст овард. дар даври чорякниҳоӣ Комроншоҳ бо Ҷовани Ферейраи бразилиягӣ сабқат кард. ин сабқат бисёр маҷрои тезутунро касб кард ва то ба вақти тиллоӣ тӯл кашид. дар вақти тиллоӣ аз фориғболии Комроншоҳ рақибаш истифода бурда ӯро бо имтиёзи иппон мағлуб намуд. ҳамин тавр Комроншоҳи Устопириён рақобатро дар даври тасаллобахш идома дод. дар даври тасаллобахш Комроншоҳ бо ҷудокори узбек Ҷаҳонгир Мамадрахимов даст ба гиребон шуд. ҷудокори 20-солаи узбек варзишгари тоҷикро шикаст дод. ҳамин тавр Комроншоҳ дар Гранд Слам мақоми 7-умро касб кард. варзишгари дигари тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 90 килограмм дар даври аввал ҷудокори бразилӣ Марсело Гомеси 22-соларо мағлуб намуд ва дар даври дуюм аз варзишгари лубнонӣ Карамноб Сагайпов шикаст хӯрд. дар вазни ҷамъи 100 килограмм Иброҳимҷон Элмуродов аз ҳарифи якуми худ Гела Заалашвили Гурҷӣ мувоҷеҳи шикаст гардид. паҳлавони номдори тоҷик Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм рақобатҳоро аз даври дуюм шурӯъ намуд ва дар ин марҳила бо варзишгари олмонӣ Эрик Абрамов нерӯ санҷид. Темур Эрикро бо осонӣ шикаст дод ва ба даври сеюм баромад. дар даври сеюм Мунир Эртуги туркро дар вақти тиллоӣ бо имтиёзи вазари ноком кард ва рохати даври ниманиҳоиро ба даст овард. дар даври ниманиҳоӣ Темур бо рақиби ошно ва сарсахти худ Тацуру Саитои 20-солаи ҷопонӣ рӯбарӯ шуд. Темур борҳо наметавонист ки ин ҳарифи худро аз сайри роҳаш берун кунад. ин навбат ҳам Тацуру Саито Темур Раҳимовро мағлуб кард. паҳлавони мо ҳамакнун имкони барои нишони биринҷи мубориза бурданро пайдо кард ки дар ин дов барои мақоми сеюми ифтихорӣ бо Гела Заалашвили Гурҷӣ қувва озмуд. зури бозуи Темур Раҳимов муқобили Заалашвили басандагӣ накард ва ӯ бо имтиёзи иппон мағлуб шуд. ҳамин тавр Темур Раҳимов дар Грандслами Тошканд мақоми 5-умро касб кард. ёдовар мешавем ки Тоҷикистонро дар мусобиқаи Ташкент Грандслам 2023 13 нафар намояндагӣ кард ки миёни онҳо Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 килограмм медали тилло, Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм нишони биринҷӣ ба даст оварданд. аз рӯи маҷмӯи медалҳо бошад дастаи ҷудои Тоҷикистон миёни 49 давлати дунё зинаи 7-умро касб кард.